Ина бародаро, марҳамат, Нексия будааст, соли 96, мотор 1.6, газу бензин. Ай мошин газу бензин. Ина ҳолати чорта балонаш, марҳамат. Болаша накунем, бародаро. Нархша нархи дастраст маълум. Электропакет, коробкаш механика нест. Ҳолати салонаш, бародаро. Ҳолати қафош. Документош ҳастми, нест? Утилизатсия нестми? Утилизатсия надорад, бародаро. Хасметашам набудааст. Так, нархша, бародаро, охириша 15 000 сомон кусия. Сердор бошад агар, номерошо мебинем, занг зад. 15 арзон ка метид, номерашон 92 803 98 88. Хелдаро, марҳамат.